дар алиф хештабори шумо ҳастанд, шиносои шумо ҳастанд? саволи аҷоиб, беҳтарин. офарин, саволи зур. Ман фикр мекунам ки агар ки якчанд кор кунем, мо метавонем ҳам иқтисодиёти ғайришаффоф ва шаффоф кунем, ҳам меъёри андоза паст кунем ва ҳам ба буҷаи давлат бештар андоз биёрем. чӣ хел? ҳозир бигӯед ки чӣ гуна хона доред, чӣ гуна мошин доред ва оё хушбахт ҳастед? саволи зур. фикр мекунам ҳар рӯз бояд ҳам хезинае кард. се соҳа беҳтар кардан ба ҳаракат карда истодаст: соҳаи молия, соҳаи технология ва соҳаи маориф. ки нав омада будам тоҷикистон, ба як донишгоҳ муроҷиат карда будам, гуфта будам ки агар имконият бошад ман бепул ройгон барои мақсад маблағ кор кардан дарс диҳам. афсӯс қабул накарданд. худи имсол алиф академия корҳои аҷоиб карда истодааст. хавф дар ҳама кор аст. алиф ин ҳикояи як нафар нест, ин ҳикояи 3 нафар ҳам нест. 3 нафаре ки мо шурӯъ кардем, ин ҳикояи 400 нафар аст. ҳафизулло, андоз масъалаи беҳад мушкил аст. баъд аз 5 сол нақдира пурра аз Тоҷикистон мо мебарорем. наскира 3 ҳафта пеш аз пайкар гирифтам. иқтисод, ҷомеа, андоз, буҷа, маош. рӯзғор. инҷа куҷо аст? баъде ки пула додам баъд бале. бонкдорӣ дар Тоҷикистон чӣ минус ва чӣ плюс дорад? барои чӣ не биёд якум давлате мешавем ҳафизулло ки пурра нақдира аз байн барад. мо филиалҳо, мо биноҳо намесозем. ҳамин ҷое ки мо ҳастем ҳамино иҷора аст. мо хароҷоти бисёр намекунем, мисол дар самти дигар чизо ки то ки тавонем хароҷоти бештарамона нисбат ба маошҳо. дуввум, коррупсия қариб ки пурра аз байн меравад. маоши миёна дар алиф тоза баъд аз андоз тақрибан 3-3.5 ҳазор сомон аст. соҳаи ғайришаффофи мо ки андоз умуман намеспорад ҳам ниҳоят калон аст. дамои хеле нест ки мо хӯроки нисфи танаффуси нисфи рӯз додем, аз соати 12 то 1 надароед моро ғам натед, нест хеле гап. мушкилиҳои корӣ ҳастанд. аз он мисоле ки кумитаи андоз мегӯяд ки мо фикр мекунем шумо инқадар қарзор астед, рақиби аввалин худатон ба фикр бояд ҳамин хел бошад барои ҳар як ташкилот, барои ҳар як инсон ҳам. дӯстон моро ҷарима карданд. сабабояш ҳамин буд. ман ҳафизуллоҳ тоҳирӣ, магистранти факултати журналистикаи донишгоҳи миллӣ ва муаллифи корзинам. шумо ҳамин гуна кӯтоҳак худатонро муаррифӣ кунед. номи ман Абдулло, ман роҳбари Алиф Бонк, роҳбари Алиф, ҳам муассиси Алиф, ҳам муассиси Сомонтеҷа, ҳам муассиси Пешрафт. идеяи пайдоиши Алиф аз куҷо пайдо шуд ва ин протсесси ташкилёбиш чӣ хел шуд? ман як гапи шуморо мехонам, баъдан шумо ҷавоб кунед. боз кардани ягон ташкилоти қарзӣ дар он давра ё пеш аз он, яъне шумо соли 2014 дар назар доред, як ҷамъомади тантанавӣ буд. аммо аз таъсиси Алиф ҳеҷ кас хабардор набуд. мо дар як офис танҳо 2 нафар будем. ҳамин чӣ гуна шуд? бале, мо дар шурӯъи кор соли 2013 дар фикри ҳамин кор будем. соли 2014 шурӯъ кардем. 3 нафар будем воқеан. зуршои азиз дӯстам, шарикам, Фирдавси азиз дӯсту шарикам, ва дар аввал як ҳуҷраи хурд ба шурӯъ карда будем. бо зуршо мештем фултайм корро медидем ва худи идея аз он ҷо пайдо шуд ки дар ҳар яки мо дар дили ҳар яки мо як орзуу нияти ҳамеша ягон кори хуб кардан дар ватани худамон ки буд ва мо таҳлил карда дидем ки кадом соҳа аз ҳама зуд пешравӣ кардан мумкину, дар кадом соҳа аз ҳама имкониятҳои васеъ аст ки зиндагии мардума беҳтар карда шавад. ва имрӯз Алиф ин як ҳатто бонк ҳам нест, ин як ташкилоте аст ки литсензияи бонкӣ дорад, аммо зиндагии мардума бо роҳи 3 соҳа беҳтар кардан ба ҳаракат карда истодааст: соҳаи молия, соҳаи технология ва соҳаи маориф. ва худи ҳозир тамаркузи мо, аксенти мо ин дар системаҳои пардохтӣ аст ва дар системаҳои маблағгузорӣ аст. албатта вақте шурӯъ карда будем, ният ҳамин буд ки як кори
ҳаракат кунем ки зиндагии мардума беҳтар кардан ба саҳмгузор бошем, ҳамчун ҷавонони ҳамин давлат. ва ҳоло албатта ҳоло хеле кор ҳаст, дар пеш аст, аммо шукрона ки имрӯз ҳамун камбеш дар ҳамин самти интихоб карданмон рафта истодаем. фақат молия, технология ва маориф гуфтед. айни ҳол ҳамин хел аст. бале, маорифаш нофаҳмотар аст. маориф вобаста ба маориф дар ду шакл мо кор карда истодаем. шакли якум ин шояд шакле ки мардум медонанд Алиф академия. Алиф академия як ташкилоти ҷамъияти аст. мақсади гирифтани фоида надорад ва тӯли 1-3-4 сол шуд ки бо омӯзондани барномасозӣ машғул аст. ва дар тӯли ин солҳо мо бештар аз 8 курс гузарондем, бештар аз 125 нафар дар онҳо хонданд, як тақрибан 50 нафар хатм карданду соҳиби кор шуда истоданд. худи имсол Алиф академия корҳои аҷоиб карда истодааст. мо бори аввал шуда дар Тоҷикистон як educational technology барнома шурӯъ кардем ки дар омӯзондани барномасозӣ зарурат ба дар синф шиштан, зарурат бевосита бо муаллим рӯбарӯ шиштанро аз байн бурдем. албатта худи ковид ба ҳамин яке аз сабаб шуд, яке аз ҳамун чизое ки ҳамина такон дод ва Open School гуфтани як барномаро ҳамроҳи ширкати шарикамон AIMS шурӯъ кардем. дар он донишҷӯё метавонанд дар хона нишаста барномасозӣ омӯзанд. дар хона, дар дилхоҳ ҷои дилхоҳ вақт кай ки дахташон қулай бошад, ҳатто ба шароитҳои интернети Тоҷикистон онро мисол мутобиқ кардему ҳамон файлҳое ки вобаста ба аз он омӯхтан лозим хурд кардем. ҳаҷма, бале, файлҳои ҳаҷми хурд шарикӣ кардем бо баъзи ташкилотҳо ки ҳатто интернета ройгон пешниҳод кардан ба нафароне ки барномасозӣ мехонанд. дар курси якум зиёда аз 200 нафар шурӯъ карда буд. ҳозир ҳамин сол аллакай мана 18 август буд, хато накунам, 3 курса шурӯъ кардем. Open School аввал бо JS, JavaScript шурӯъ карда будем омӯзондан, барои ки JavaScript як забоне аст ки ҳам дар бисёр ҷо истифода бурдан мумкин. хулас фронтенд, бекенд дигар чизо. ва айни ҳол мо Golang омӯзонданем. Инам як забони хело шавқовар аст, забоне ки худи Google таҳия кардаасту айни ҳол дар бекенд бисёр истифода мешавад. ва як нияти дигар ҳам ҳамин аст ки худо хоҳад имсол шурӯъ мекунем ҳамкориро бо як мактаби ибтидоӣ ва дар мактаби ибтидоӣ ба кӯдакони синфҳои 1 то 5 асосҳои истифодаи худи компютер ва оҳиста оҳиста каму беш бо майда то мисол солҳои минбаъдаву солҳои бигем 10-11 баъд як хеле карданием ки ҳамун мактаббачаҳо аллакай бо барномасозӣ аз наздик шинос бошанд. алиф ҳарфи якуми алифбои ниёгони мо аст, ҳафизуллоҳи азиз, ва ба мо хеле маъқул аст хел алиф соддаву рост навишта мешавад дар алифбои ниёгони мо. ва мисли ҳамон якум арзиши мо дар алиф, ки мо 7 арзиш дорем, якум арзиши мо ҳамин аст ки ман мисли алифам. яъне ман ростам, ростқавлам, ростгӯям. ба ман чизе касе ҳеҷ вақт сабаб шуда наметавонад ки ман дурӯғ гӯям, аз роҳи рост кат шавам. бале. инҷа куҷо аст? инҷаро мо академия мегӯем, барое ки дар вақте ки нав шурӯъ карда будем, дар инҷо мо дарсҳои Алиф академияро мегузарондем. аммо айни ҳол дар инҷо барномасозон мешинанд. дар инҷо Алифтек гуфтани як лоиҳа дорем, бачаҳои Алифтек мешинанд. инҷо нафароне ки бо картаҳо банд ҳастанд, кортҳои милливу ҳозир дигар лоиҳаҳо чӣ медонед виза карда истодаем, ҳамон бачаҳо банданд. унҷа барномасозон мешинанд. унҷа касе хоҳад хоб меравад дар он кунҷи унҷо. хел ман инҷо бале инҷо ҷои хобравиам аст. барномасозонамон мешинанд. чӣ хел гуфтам мана ба Аманёрҷон сари барвақт омадагиам бо барномасозӣ аллакай машғул ҳастанд. онда набошед. хоб яъне ҳамин гуна бале. бонкдорӣ дар Тоҷикистон чӣ минус ва чӣ плюс дорад? бонкдорӣ дар Тоҷикистон плюс минус, аммо дар навбати худ боз имкониятҳо ҳам дорад. биёд аз нуқтаи назари имкониятҳо нигоҳ кунем. имкониятҳои васеъ дорад. имрӯз мо дар Тоҷикистон метавонем бонкдориро дар шакли хеле ҷиддӣ васеъ кардани имкониятҳои мардум ҳамон соҳаро рушд диҳем. имрӯз соҳаи бонкдорӣ дар Тоҷикистон
хеле хурд аст. Агар ки бо миқёси дигар давлатҳо гирем, соҳаи мисол ҳамаи маблағгузорие ки бонкҳо кардагӣ ҳастанд ба ММД, ба маҷмӯи маҳсулоти дохилиямон агар тақсим кунем, тақрибан дар ҳудуди аз 10 то 15% аст. Дар мисол якчанд соли гузашта дар ҳамин ҳудуд каму зиёд мешуд. Дар ҷаҳон бошад ин яке аз пасттаринҳо ҳисоб меравад, яъне ки мо соҳаи бонкӣ моло хеле хурд аст. Мо бояд ина хеле боз пеш рушд диҳем. Албатта. Ва аз ҳамин имконият, аз ҳамин мавқеъе ки ӯз қарор дод, ҳамон тарафҳои мусбию манфиаш бармеояд. Соҳа хурд аст, шояд ҳамчун тарафи манфӣ ягон касеро қабул кунад, аммо он рушд дода мешавад, имконият аст. Ин аст тарафи мусбаташ аст. Бонки Миллии Тоҷикистон баъд аз ёфтани чанд камбуд дар кори Бонки Алиф, ин муассисаро 5 миллион сомонӣ ҷарима кард. Фаъол набудани шӯрои нозирон, кумитаи аудит ва кумитаи идоракунии хавфҳо аз ҳамин камбудиҳо дониста мешаванд. Ва шумо дар шабакаи иҷтимоӣ гуфтед ки шаффофияти ин таъмини шаффофияти кор ва масъулияти бонкҳоро дар назди ҷомеа барқарор кард. Яъне ба ҳамин гуна шумо шарҳ додед. Хуб. Барои чӣ? Яъне 5 миллион сомонӣ ҳам пули кам нест. Пули кам нест. ва ҷавоби шумо аз куҷо пайдо шуд? Яъне дар ҳоле ки худатон медонистед камбудитонро ислоҳ накардед ё ин ки намедонам баъде ки пула додан баъд саволи аҷиб, ташаккур. албатта вақти моро ҷарима кардан хеле ғамгин шудем, хеле нороҳат будем. Табиӣ аст. Ҳеҷ кас аз ҷарима хурсанд намешавад. лекин мо дар паси ин ҷарима ягон нияти бад намебинем. яъне ки баъзе нафароне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ шояд фикр карданд ки дар ин мисол ягон нияти носолим буд, мо тамоман ин тавр фикр намекунем. Воқеан Бонки Миллӣ яке аз масъулиятҳои Бонки Миллӣ ин назорати бонкҳову ташкилотҳои қарзӣ аст ва ҳар сол чандин бонкҳову ташкилотҳоро ҷарима мекунанд. Ин чизи нав нест. чизи нав ҳамон аст ки бори аввал шояд як ташкилот, як бонк мебарад, мегӯяд дӯстон моро ҷарима карданд, сабабаш ҳамин буд ва мо ҳаракат мекунем онҳоро ислоҳ кунем, барое ки мо масъул ҳастем дар назди ҷомеа, мо масъул ҳастем дар назди мизоҷонамон ва мо мехоҳем ки ҳамон шаффофиятро таъмин кунем бо чизҳое ки дар алиф шуда истодааст. рақибони алиф бале, киёро шумо мешиносед? мо фикр мекунем ки албатта рақибонро эҳтиром бояд кард, таъқиб бояд кард, аммо дар навбати худ рақиби якум бояд ҳамеша худа ҳисоб кард. Яъне ки рақиб мо ҳастем як моҳ пеш, рақиб мо ҳастем як сол пеш. Оё мо пеш рафта истодаем нисбат ба худамон як сол пеш ё не? рақиби аввалин худатон ба фикр бояд ҳамин хел бошад барои ҳар як ташкилот, барои ҳар як инсон ҳам. аз худи худ ки як муҳлат пеш оё ман пеш рафта истодам ё не? вақте ки муовинем, шумо аз соли 2012 то 2014 агар мо хато накунам муовини раиси банки Оҷамбонк будед. барои чӣ аз бонк баромадед? аз бонк бо нияти алифро шурӯъ кардан баромадам. дигар ягон чиз нест? Не. кор дар бонк чиқадр буд? кор дар бонк ба фикрам ки стандартӣ кор ҳамин кори бонкӣ буд. мисол Орион бонк яке аз бонкҳои қадимтарин, яке аз бонкҳои аввалини Тоҷикистон аст ва хело бонки маъруф аст дар Тоҷикистон. фикр мекунам бисёр корҳои ҷиддиву корҳои хуб кардагӣ аст. ягон донишгоҳи олӣ, мактаби олӣ ба бонкдорони оянда, ба соҳибкорони оянда дарс бигир. як вақте ки нав омада будам Тоҷикистон, ба як донишгоҳ муроҷиат карда будам, гуфта будам ки агар имконият бошад ман бепул ройгон барои мақсад маблағ кор кардан нест дарс диҳам. афсӯс қабул накарданд ва баъдан ният кардем ки алиф академияро кушоем ва бо дигар роҳҳо, бо дигар технология, бо дигар шакл
омӯзонем ба ҷавонон он чизое ки имрӯз зарур ҳастанд ва имрӯз барномасозӣ омӯзонда истодаем. аз он вақте ки шумо муроҷиат кардед то ин вақт хеле вақт гузашт. Чанд сол гузашт? яъне пешравиҳо зиёд шуданд дар алиф. ягон кас муроҷиат накард аз ягон мактаби олӣ ки хай шумо акнун хеле пеш рафтед, биёед акнун дарс гиред? ростӣ не, ҳоло хеле муроҷиат нашудааст. бевосита барои вай кардан, барои биёед дарс гиред гуфтан. ки ё чӣ алифа метавонад таъқибу таҳдид кунад ба фикри шумо? яъне таҳдиди аз байн равӣ, таҳдиди бисёр таҳдид аст. бозам таҳдиди якум дар худи дохил аст. Complacency мегӯянд ку вақте ки ягон ташкилот, ягон нафар вақте фикр мекунад ки чӣ хел зиндагӣ мисол бароҳат аст, тамом ҳама кора кардем, вақт метавонем дам гирем. дигар мисол фарз мекунем ки хеле бисёр ё ки бисёр бюрократия бисёр аз ҳад зиёд шавад, ба ҳам бюрократия бисёр хутида равад агар ва бештар бо мисол фикри ягон маҳсулоти нав, маҳсулоти ҷолиб барои мизоҷон ё ки умуман дар фикри мизоҷон набудану бештар дар як фикрроние будан ки тамом хай чизе ки мехостем ноил гаштем акн дам гирифтан на кор, ина мегӯянд complacency. ва чизе ки ҳам ташкилотҳои ҷиддии ҷаҳонира, ҳам чизе ки ҳатто давлатҳои бузурги таърихира оҳиста оҳиста ба вай меорад, ба барҳамхӯрӣ меорад, ин ҳамин ҳиссиёти complacency аст ки мо зурем, тамом метавонем. мо ҳеҷ вақта бояд мо гаренем, бояд ҳеҷ вақта чунин наисобид, ҳамеша бояд ҳаракат кард, ҳамеша бояд ба дигаргунӣ, ба хубшавӣ бояд фақат кӯшиш кунем. вақте ки усули махсус дорем дар алиф, ина гапи ман нест, гапи ҷомеа аст, гапи мардуме аст ки муштари алифанд ё ин ки ман дар бораи алиф ягон чиз медонам. дар алиф усули махсуси кор аст. чӣ аст усули махсуси кор дар алиф? фарқкунанда аз дигар бонкҳо ки мегӯянд алиф фарқкунанда аст. фикр мекунам ки чизе ки фарқкунанда аст, ин фарҳанги алиф аст. ин ҳамон фарҳанге ки ғамхориро, бетараф набуданро бисёр эҳтиром мекунад, бисёр ҳамин чизо дар бораи ҳамин чизо бисёр гап мезанем. ин фарҳанге ки вақте ки мизоҷон меоянд, барои мо хеле нест ки ман муҳосибам, кори ман нест рафта ба мизоҷон хизматрасонӣ кардан, ман барномасозаму ман барои чӣ ба мизоҷ чой пешниҳод кунам. ин ҳамон фарҳанге аст ки ҳама дар хизмати мизоҷонем. вақте ки одамо бисёр мешаванд, ҳаракат мекунем ки ҳама ҳатто аз куҷое набошад мебароянду мо ҳама дар поёнем, барои боло назди мизоҷон мебароем ва дар он ҷо касе метавонад фаҳмондан мефаҳмонад, касе метавонад чой пешниҳод кунад, чой пешниҳод мекунад. дар мои хеле нест ки мо хӯроки нисфи танаффуси нисфи рӯз додем, аз соати 12 то 1 надароед, моро ғам натед, нест хеле гап. мо махсус вақтҳои хӯроки ҳамкоронамона ва ё тақсим кардем, ба навбатҳо, ба реҷаи муайян тақсим кардем ки ҳамеша вақте ки ягон мизоҷ меояд, дар ҳамҷо одам бошаду хизматрасонӣ кунад. дар мои хеле нест ки соати 5 тамом дари бонка маҳкам кардан накор, дигар касе надорад, мебахшед мо имрӯз кора тамом кардем, пага биёед. хеле нест. соати 10 шаб вақте одамо мебиёянд ва ягон кас дар ҳамҷо аст, ҳатман бо чизе метавонад кӯмак мекунад. ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳамон коргарое ки шумо мегиред, оли дар мавзӯе ки шумо чӣ хел коргар қабул мекунед, ин отдельна мавзӯъ аст, мавзӯи алоҳида аст. лекин шумо бигӯед ки ҳамон, яъне масалан як муҳосиб, як барномасоз, як нафар чой пешниҳод кардан, розӣ мешаванд тамом ки ҳамин кора бикунанд? гап дар розӣ будан набудан нест. онро ҳеҷ вақт дар ин чиз маҷбур кардан дуруст нест дар навбати аввал. ин дар медонед дар чи аст Ҳафизулло, дар оне ки худи ҳамон одам воқеан аз таҳти дил ҳамин кора мекунад, самимона мекунад. як ба наздикӣ дидам, як нафар ба як мизоҷ ҳамон чой карда истода буданд ва баъд пурсидам, суҳбат кардем, гуфтанд ки ҳамин мизоҷ ҳамон ҳар ҳафта як чанд маротибагӣ меоянду аз мо мешинанд, дар ҳамҷо чой менӯшанд. барои хизматрасонӣ бонкӣ намеоянд, барои чойнӯшӣ меоянд ва аз ҳамин атмосфера ҳамҷо лаззатбарӣ меоянд. ва ҳамин нафар бо ҷону дил ба ин мизоҷ ҳамон ҳар дафъа чой мекунанд. мақсад дар ҳамон лаззат бурдан аз худи ҳамон раванд, аз процесси ҳамин хизматрасонӣ аст, на он ки худа маҷбур ҳисоб кунӣ ки ҳамон хизматрасониро расонӣ. ва барои ҳамин кора кардан бисёр чизҳо аст, аз интихоби одамони дуруст то одамони дуруст, одамонро дар байни як
дар як гурӯҳе буданд ки ҳама дар чашм ҳамон оташу ҳамон алов ҳамон дӯстдориро доранд ва вақте ки мегӯям бо мо шинимо шавӣ, мисол барои шахсан ман дар гирди ҳамин моҳҳое ки имрӯз дар алиф аз шистан як шарафу ифтихор аст, кайф мекунам аз ин бачаҳо. ман аз интернет хабар ёфтам ки алиф 29 апрели 2014 таъсис ёфтааст ва як маълумоти ғайриоддӣ ҳамон рӯз 29 апрели 2004 аввалин мошинро қарз дод. бале аввалин маблағгузоримон кардем, як мошина фурӯхтем. ҳамон рӯзи таъсисёбиаш ин чӣ хел шуд? Бисёр як рӯза туғрӣ омад. Мақсад ки мо медонистем ки ба наздикӣ иҷозатномаро мегирем ва аллакай омодагӣ дида истода будем барои мизоҷон хизматрасонӣ кардан ва аллакай як мизоҷам пайдо шуда буд. Мо гуфта будем ки оло ҳамин пага дига мо иҷозатномаро иншоалло мегирем, камтар интизор шавед. Бар ин як ҳолат буд. вақте ки андоз месупорем, мо ҳамаи мо андозсупорем, лекин мутаассифона бисёриҳо намедонанд ҳамина ки мо андозсупорандаем. Бале. шумо бо кумитаи андоз ягон мушкилӣ доред? Мушкилиҳои корӣ ҳастанд. Аз он мисоле ки кумитаи андоз мегӯяд ки мо фикр мекунем шумо инқадар қарзор ҳастед, ташкилотҳо мегӯянд не, мо инқадар қарзор нестем ва ҳамин доду гирифту ҳамин суҳбат, ҳамин бигем ки ҳисобу китоб дар ҳама ҷо ҳаст. ва дар мо ҳам ҳар сол мо дар ин мисол ҳамон санҷиши ки кумитаи андоз меояд, дар ҳамон санҷишҳо мо ин ҳисобу китоб мекунем, мо суҳбат мекунем, мефаҳмонем ва аҷоибиш дар ҳамин аст ки мо ҳамин қасол фикр мекардем ки яъне дар як ҷомеа, дар фикри ҷомеа, дар фикри шояд соҳибкорон ҳам хештагӣ аст ки барои новобаста аз оне ки чӣ қадар шаффоф кор накунӣ, бояд бигем ба умуман мақомотҳои давлатӣ вақте меоянд ягон ҳадияти, ягон намедонам, ё ки аз он бо бадтар ҳам фикрҳо шояд дар паси вай мешавад. Дар мо бошад баръакс, мо бори аввал аз кумитаи андоз ҳадия гирифтем. соли гузашта барои худамон як ҳайрон буд ки як сертификати оне ки андозсупорандаи шаффоф, андозсупорандаи бигем бо масъулият. дар масъалаи андоз соатҳо гап зада метавонем. андоз воқеан бояд мо андозро аз сари нав фикр кунем, аз нав нигоҳ кунем. соҳаи чун андоз дар тоҷикистон нисбатан баланд аст, соҳаи ғайришаффофи мо ки андоз умуман намеспорад ҳам ниҳоят калон аст ва имрӯз он соҳибкорон ҳам пурра фаҳмидан мумкин аст, барое ки онҳо мегӯянд ки агар ман ҳозир гирам андозома пурра агар шаффоф супорам, ҳамсояи ман ки андоз намесупорад, нархҳои молҳояш мисол нисбат ба ман хеле арзонтар мешавад, ки аз ман омада харид мекунад? ва ҳамин чиз як чархе аст ки поёну поён бурда рафтан мегирад. чӣ қадар иқтисодиёти шаффоф хурд шавад, ҳамон қадар андозаро бардоштан дар кор ки аз он боз ҳамон барои буҷаи давлат мисол андози кофӣ даромад шаваду шукран ки ба ҳар ҳол иқтисодиёт калон шуда истодааст. аммо ман фикр мекунам ки агар ки якчанд кор кунем, мо метавонем ҳам иқтисодиёти ғайришаффоф ва шаффоф кунем, ҳам меъёри андоза паст кунем ва ҳам ба буҷаи давлат бештар андоз биёрем. чӣ хел? агар хоҳед мегӯям. дар навбати аввал ҳафизулло як челленҷ дар кор аст, як лоиҳаи ҷиддии бузурги бигем ки умумии давлатӣ аз ҳамн блоки иқтисодӣ агар ки биёяд, агар блоки иқтисодӣ гӯяд ки баъд аз 5 сол нақдира пурра аз Тоҷикистон мо мебарорем ва баъд аз 5 сол тамоми нақдие ки дар Тоҷикистон аст дигар ба кор намеояд, танҳо ғайринақдӣ. хоб ва дар ин ҳолат чӣ мешавад? дар ин ҳолат оҳиста вақте ки оҳиста ҳамин кор карда мешавад ва андозҳо паст карда мешавад, вақте ки нақдӣ тамоман аз байн меравад, якум насупоридани андоз қариб ки ғайриимкон мешавад, барои ҳама чӣ шаффоф мешавад. дуввум, коррупсия қариб ки пурра аз байн меравад, ҳамин тавр не, барое ки ҳама чиз боз ҳам шаффоф мешавад ва умуман бисёр дигар хароҷотҳое ки вобаста ба ҳамин нигоҳ доштани маблағи нақдӣ дар иқтисодиёт ҳаст, ҳамаи ҳамон ҳам хароҷотҳо ҳам кам мешаванд, ҳама чӣ ғайринақдӣ мешавад ва
дар ин ҳолат имконият мешавад ки андоз нисбатан чандин маротиба пасттар бошад нисбат ба ҳозира ва дар навбати ин дар баробари ин ба буҷа маблағ бештар равад. Ҳамин хел не? Амин имкон дорад. Барои чӣ не биёд якум давлате мешавем Ҳафизулло ки пурра нақдира аз байн барад. Чаро накунем? Соҳаи бонкӣ тайёр аст. Регуляторҳо тайёранд. Мисол Бонки Миллӣ яке аз воқеан мегӯям мо дар дигар давлатҳо ҳам кор мекунем мебинем яке аз беҳтарин регуляторҳо аст дар ҳамин минтақа. Бонки марказии мо бале. Амалишаванда аст. Карда метавонем. Яъне умед доштам дар кор пеш аз ҳама. Бале. Барои ки ман умед гуфтам бисёриҳо умед надорам ки мо ба ҳукумати электронӣ гузашта метавонем ва айда 2012 ё 11 аҳди ки мо бигзарем. Ҳеҷ ка бовар карда наметавонист ки тоҷикҳо метавонанд АБС нависанд. Некишид навистанд. Яъне мо боварӣ аз ки мешавад ҳамаш. Фақат як чиз дар бораи андоз ман пурсида мебинам. 87% буҷаи давлати мо аз ҳисоби андоз аст. Вақте ки андоза паст кардем барои он ки буҷа пур шавад бояд ҳатман ки истеҳсолот зиёд шавад. Ҳамин гуна? Не. Яъне бо ягон роҳи дигар ҳаст? Чизе ки ин аст ки андоз паст шуд буҷа пур намешавад барои ки 87% мо аз андоз аст. Баъдан баъд мо истеҳсолот зиёд. Не шумо дигар хел фикр кунед. Фарз мекунем ки шумо рӯзнома мефурӯшед. Ва фарз мекунем ки шумо дар як моҳ 1000 рӯзнома мефурӯшед 10 сомонӣ. Аммо шумо 1000 не 5000 рӯзнома чоп мекунед. Шумо чӣ тавр метавонед бештар аз фурӯши рӯзнома чӣ хел бештар даромад гиред? Арзонтар кунед. Фарз мекунем агар ки 5 сомониш кунед 5000 рӯзноматона фурӯшен чанд қадар даромад мешавад? Агар арзонтарш кунем. Фарз мекунем 10 сомонӣ буд 1000 та мефурӯхтед 10000 даромад мегирифтед. Аммо шумо 5000 мебароред. Арзонтар кардед 5 сомонӣ кардед. Яъне ки ҳам нарх арзон шуд ҳам боз даромади шумо зиёд шуд. Андозам оё ҳамин кор намекунад ки вақте ки иқтисодиёти то ғайри шаффофе ки тамоман андоз намеспорад ин қадар зиёд аст бо сабабе ки андоз баланд аст андоза агар паст кунем ҳамун иқтисодиёти ки дар айни ҳол андоз намеспорад ё ки кам меспорад агар ки шаффоф шавад ҳамон дар маҷмӯъ худи ҳамон чӣ хеле мегӯянд ҳамон пирог ҳамон вай мукалон шавад оё қисми хурди он қисме хурдакаки он нисбат ба қисми калони вай ҳозира пироги ҳозира пирог ба тоҷикӣ чӣ мешуд? Ширинӣ? Хайр. Ҳамон торт ҳамон. Ман на сарфам рафтам ба шумора яъне ҳозир андоз баланд аст. Яъне дар дилхо супермаркет гипермаркет дидан мумкин аст яъне чанд қадаре ки меояд ба пул ва ё дар ҳамон чӣ ки андозишон оя кам ҳатман нишон медиҳад. Яъне ягон ҷой пӯшида нест. Яъне аз оне ки мо фиреб мекунем аз оне ки мо кам месупорем аз оне ки мо намесупорем ҳамона пас кунем ҳама месупорад. Айнан ёфта. Саволи василе неш. Маълиш. Дастур чит ҳатман ки саволи хуб нест. Маълиш. Хуб вақте ки бонкҳо муфлис мешаванд. Тоҷик Соҷод банк, Агренс банк. То ҳол наметавонанд маблағи мизоҷони худро ба пуррагӣ пардохт кунанд. Ва дар чанд соли охир Фонон банку дигариш Тоҷпром банку Фонон банк худашонро муфлис эълон карданд. Ва ин чиз аст. Ва сабаби муфлисшавии бонкҳоро шумо дар як интервю гуфтед ки ман дар тарзи дурусти сиёсати кадрии ҳар корхона ҳар банк медонам ва чӣ гуна бояд як банк коргар қабул кунад ки муфлис нашавад. Чӣ гуна қабул кунад? Ба фикрам хеле сода аст чӣ гуна қабул кунад. Бо тарзи меритократӣ, яъне ки на ба оне ки хеш табори ки аст, на нигоҳ карда ба оне ки занг мезанад хоҳиш мекунад ки ин одам ба кор гирифтан накор, на нигоҳ карда ба мисол ки ба зоҳиран ё дигар ченакҳо нигоҳ кардан якум дар навбати аввал ба худи омодагии ҳамон нафар аз ҷиҳати техникӣ аз ҷиҳати дониш хоб омодагии кофӣ доштан ва дуввум ҳаракат карда фаҳмидан ки дар аз ҷиҳати ченакҳои инсонӣ аз ҷиҳати арзишҳои шахсӣ ҳамон нафар оё масъулиятшинос аст оё ватандӯст аст оё дарк мекунад ки он нафар бо як маблағи дигарон оянда кор мекунад. Пурра ҳамин чизро дарк карда тавонистанд. Ҳамон оё чӣ хеле гуфтем ҳамон алови оташи чашм дорад ё не ҳаминро дар ҳангоми мулоқотҳо
чинда баромадан ва суҳбате ки пеш аз кор қабул карда мо бале мисол дар алиф чӣ хел аст? дар алиф як 5-6 марҳила аст барои воридшавӣ ба кор. марҳилаи якум онлайн одамо тест месупоранд ва дар он саволҳои соддаи ё содда аз нуқтаи назари мисол барномаи мактабӣ аст, мисол ҷамъу тарҳу зарбу ва гайра. баъдан меоянд дар худи идора низ боз як тест месупоранд, баъдан мулоқотҳо мешавад ва дар охир ман ҳам иштирок мекунам дар мулоқот ва баъдан боз як муҳлати санҷишие мешавад ки дар он муҳлати санҷишӣ мо аз наздиктар шинос мешавем бо ин нафар ва баъд аз тамоми он нафар корманди пурраи алиф мешаванд. айнан ҳар моҳ 1000 нафар месупорад, тақрибан 1000 нафар барои ба алиф ворид шудан, кор кардан ба мо муроҷиат мекунад. аз он 1000 нафар мо 5 нафар 10 нафар интихоб мекунем, мегирем. мо ҳар моҳ коргар мегирем. мо айни ҳол шукрона дар умум гирем. агар дар алиф ки алиф на танҳо аз алифбон иборат аст, дар алиф мо бештар аз 400 нафар ҳамкор дорем, 400 нафари аҷоиб ва тӯли як 3 соли гузашта ман рӯзи гузашта нигоҳ карда дидам 22000 нафар муроҷиат кардааст барои кор. 22000 нафар? тӯли бале як ва аз 22000 нафар 400 нафар? бале. як саволи ногаҳонӣ пайдо шуд. Аслан бояд барои тароша бошад. шумо гуфтед ки яъне коргар бояд ҳама қабул кунад ба он ки яъне хештаборбозӣ набошад, шиносбозӣ набошад. дар алиф хештаборҳои шумо ҳастанд, шиносои шумо ҳастанд? саволи аҷоиб, беҳтарин. офарин, саволи зур. шурӯъ карда будем вақте дар худованд насиб кард ки бо беҳтарин шарикон, бо беҳтарин дӯстон Фирдавс азиз ва Зуршои азиз кора шурӯъ кунам. ва албатта ино шинос буданд ва албатта хештабор ҳам мешаванд. Фирдавс барои ман хештабор аст, Зуршо дӯсти наздикам аст. дар вақти мавриди шурӯъ кардани кор ин чиз табиӣ аст. баъдан дар вақте ки кор пеш меравад ва албатта ҳамин чиз худам бо як роҳи меритократия мо ҳамроҳ шудем, ам гӯем хато намекунем, барое ки Фирдавс беҳтарин ҳуқуқшиноси Тоҷикистон аст. барои ман шахсан яке аз беҳтаринҳо ам гӯем, агар дар умум не ки барои шахсан ман беҳтарин ҳуқуқшиноси Тоҷикистон, ки ӯ як ширкати ҳуқуқиро худаш аз сифр бунёд карда имрӯз ба яке аз беҳтарин ширкатҳои ҳуқуқии Тоҷикистон ӯро табдил дод ва баъд пурра ба алиф гузашт. бисёр ташкилотҳои бузурги умумиҷаҳонӣ кати кор мекунад. NMLO ном дорад, Назришоҳ Мирзоев Partners. ва Зуршо яке аз беҳтарин мутахассисон, яке аз беҳтарин шахсон барои ман. қадар дар дил некӣ дорад, ин қадар бачаи боистеъдод аст ва худи банда бо ин ду нафар кор кардан тану шараф аст. баъдан дар раванди кор мо ҳеҷ вақт намегӯем ки хештабор наметавонад кор кунад. мо мегӯем ки сабаби ба коргирӣ бояд хештаборӣ набошад. ҳафизулло, яъне ки агар ки хештаборам бошад, аммо аз тамоми марҳилаҳо ба таври меритократӣ гузарад ва барои ба таври меритократӣ гузаштан якчанд қоида талаботҳо ҳастанд. фарз мекунем ки ягон хештабор агар ки супораду ворид шавад, агар нафаре ки бо ҳамон нафар хештаборӣ дорад бояд якум биёяд ба дигарон гӯяд ки дӯстон ҳамин нафар хештабори ман мешавад, ман бояд дар ин раванд иштирок накунам, дар ин процесс иштирок накунам. наметавонад дар қабул ё қабул нашудани он нафар он кас саҳм дошта бошад. он кас бояд пешакӣ гӯяд ки бародарон, нафаре ки шумо гирифтанӣ ҳастед, бигем ки бародари ҷияни зани чоруми ҳамсояи ман мешавад. вақти гирифтани ҳамин нафар ба инобат гиред ки ман конфликт интересов, ман иштирок карда наметавонам, конфликт интересов дорам. хоб ва бигем ки бархурди манфиатҳо. барои ҳамин дар чунин ҳолатҳо мо ҳамеша талаб мекунем ки одамоне ки хештабор мешаванд пешакӣ гӯянд ки нафаре ки шумо айни ҳол мулоқот карда истодед ва ният доред ба кор гиред, хештабори ман мешавад, ба инобат гиред ки мабодо аз ман напурсед ки ҳамин. ва дигар чиз, агар ки дар мо кор мекунанд, мисол акаву додар кор мекунад ва чунин гуна мисол ваё ҳастанд, Фирдавс ҳастанд ва додари Фирдавс ҳам ки баъдан ҳамроҳ шуданд, он кас ҳам пурра худашон тамоми ҳамон марҳилаҳоро гузаштанд. ва бояд қайд кунам ки яке аз мушкилтарин имтиҳонҳо, яке аз мушкилтарин тестҳое ки мо мегирифтем дар ҳамон давра
ба фикрам бо холи аз ҳама баланд гузашта буданд, яъне ки ҳамаи марҳилаҳоро худашон пурра гузаштагӣ ҳастанд. Ягона ҳамин бигем ки ҳамин қадар аз бигем на додар, на хоҳар, на дигар хештабори ман дар ин ҷо кор намекунад. Агар шумо намебудед, алиф ташкил мешуд? ба фикрам ки агар ки гап дар бораи алиф рафта истода бошад, алиф ин ҳикояи як нафар нест. Ин ҳикояи 3 нафар ҳам нест, 3 нафаре ки мо шурӯъ кардем. Ин ҳикояи 400 нафар аст. Ва ҳар як нафаре ки дар ҳамин ҷо ҳаст, алифро алиф карда истодаанд. алиф намешуд агар як нафар аз ҳамин ҷо гиред, агар мана Фирӯзҷоне ки ҳамин ҷо истодагӣ ҳастанду имрӯз масъул ҳастанд бо ворид кардани идоракунии корпоратив дар алиф, агар Фирӯзҷон намешуданд, алиф намешуд. вақте ки маош мегирем, пеш аз оне ки ба умқи ҳамин ворид шавем, ман фақат дар саргаҳ як чиза мепурсам аз шумо. 2 сол пас дар мо маоши кормандони буҷавиро 10-15-20% ҳам хеле зиёд мекунад. Ва табиист ки вақте ки маош зиёд шуд, бозори мо ҳам камтарак нархш аз гашни саркардагӣ то кадом мебарояд. Ин табиӣ аст. Ин агар бозор равем бинем ҳамамон маълум мешавад. лекин мутаассифона миллионҳо нафаре ки дар ташкилотҳои хусусӣ кор мекунанд, дар корхонаҳои хусусӣ кор мекунанд ва ё маошшон ҳамон гуна мемонад. буҷавӣ маошаш зиёд мешавад чанд фоизе ва вай намедонам ба қавли тоҷик қоли мақол карда бо мебарад рӯзша, барои ки чанд дирҳам қимати гашни рӯзиш. лекин хусусӣ чӣ кор мекунад номаълум. алиф дар ҳамин процесси маош камкунию маош зиёдкуниҳо чӣ нақш дорад ва чӣ гуна аст процесси коршон? дар маоши худи ҳамкоронамон дар назар доред? хуб, мо барои ҳамкороне ки нав ба кор қабул мешаванд, то марҳилаи муайян омаданд, ҳар 6 моҳ маошро баррасӣ мекунем. Дар аввали сол, дар мобайни сол маошро баррасӣ мекунем бо мақсади зиёд кардан. ба мақсади кам кардан ё? Ба мақсади кам кардан не. Яъне шумо зиёд мекунед ҳар 6 моҳ. барои он нафароне ки дар марҳилаҳои аввали кор ҳастанд, барои он нафароне ки аллакай таҷрибадору мисол аллакай маоши муайяне ки мегиранд ки барои каму беш бурдани зиндагӣ аллакай хуб аст аз нуқтаи назари мисол стандартҳои Тоҷикистон, барои он нафар мо дар як сол як маротиба маоша баррасӣ мекунем. Дар бораи маош гап ҳаст. Албатта. Яъне мо ҳеҷ вақт маош бояд дар маркази кор набошад. ҳеҷ вақт бояд вақте ки одамро мепурсем ки барои чӣ мехоҳӣ дар алиф кор кардан, мехоҳам аз шумо маош гирам, набояд бошад. Не ки аммо бе ин ҳам намешавад. Албатта бояд зиндагӣ кунад одам, албатта бояд тоза зиндагӣ кунад. маош ки барасад воқеан ҳатман ки тоза зиндагӣ мекунад. бале. нарасад баъдан намедонам ай ҳисоби чой қоб мумкин як ягон ҳисоби дига бояд зиндагишак мардак барад. маош бояд рӯзгора барасад. рӯзгора бояд яъне ба бозор мутобиқ бошад. мутаассифона маоши бисёр ман намедонам чанд фоизи маошҳои мо ба бозор мутобиқ нестанд. яъне як нафар мегирад 1100 сомонӣ, аммо орд аз 200 сомон болад. бале. хуб, агар махфӣ набошад, мумкин махфӣ бошад, намедонам маоши коргарои алиф аз чанд то чанд аст? маоши миёна дар алиф тоза баъд аз андоз тақрибан 3-3.5 ҳазор сомон аст. маоши миёна баъд аз оне ки дар дасти коргар меғалтад, андоз не? бале, баъд аз андоз, бале. инқадар мо чӣ кор кунем ки маош ба бозор хеле мутобиқ шавад? дар масъалаи маошҳо барои мо дар алиф таъмин карда тавонистани зиндагии хуби ҳамкоронамон афзалияти якум аст. мо албатта чӣ хеле гуфтам, дар ҷустуҷӯи он нафароне ҳастем ки дар умум гирем мақсади бузургтаре доранд дар зиндагиашон, мақсади ҷиддие доранд дар зиндагиашон, як некию беҳбудӣ кардан. Аммо барое ки онҳо тавонанд ҳамин мақсадҳоро фикр кунанд, онҳо бояд аз нуқтаи назари талаботҳои минималии зиндагӣ албатта қаноатманд бошанд. ва мо чунин фикр мекунем ки дар навбати аввал агар ки мо ғамхори ҳамкоронамон бошем, агар ки мо ҳамкоронамонро меҳрубонӣ кунем, ҳама ҷиҳата шароит бароҳо муайян кунем, онҳо дар навбати худ нисбат ба мизоҷонамон ғамхор мешаванд, нисбат ба мизоҷонамон
меҳрубон мешаванд, дар болои даст мебардоранд ва агар ки мизоҷонамон хурсанду хушҳол бошанд, онҳо дар навбати худ ба мо корхонаамонро дар болои даст мегардонанд, меҳрубонӣ мекунанду дӯстдорӣ мекунанд ва ин ба корхона имконият медиҳад ки фаъолияташа пеш бурдан гираду доимӣ бошаду боз ба ҳамкорон шароитҳои беҳтарин муҳайё кунад. имрӯз хароҷоти асосие ки мо дар алиф дорем, ин барои ҳамин яке ва ё хароҷоти асосии мо маошҳо аст дар асл. мо филиалҳо, мо биноҳо намесозем. ҳамин ҷое ки мо ҳастем, ҳамино иҷора аст. мо хароҷоти бисёр намекунем, мисол дар самти дигар чизо ки то ки тавонем хароҷоти бештарамона нисбат ба маошҳо вай кунем. ва барои ҳамин имрӯз маоши миёнае ки гуфтам, шумо мисол фикр дар он доред ки маоши хуб аст ва ҳамзамон аммо бояд боз хеле бештар бошад барои нафароне ки дар ин ҷа кор мекунанд. Барои ман гиред агар айсарашон тилло агар резем камӣ мекунад, беҳтарин одамо ҳастанд ва дар ҷомеа низ агар ки шумо агар гӯед ки чӣ хел кунем ки маошҳо баланд шаванд барои дар умум дар ҷомеа, яъне маошу бозор мутобиқ шавад ба ҳам, яъне ин калима ба ин калима душман набошад, дӯст шавад, барои ки маошу бозор дар бозор тамом нашавад, яъне то охири моҳ барад. ҳамин аст, яъне чӣ хел кунем, бояд чӣ аст барои маошҳо баланд, сатҳи маошҳо баланд шудан дар ҷумҳурӣ ва барои сатҳи нархҳо баланд, он қадар сахт баланд нашудан, нисбат паст нигоҳ доштан, ин як чорабиниҳои ҷиддӣ дар соҳаи иқтисодиёт аст. Якум ки мо барои худи ҷумҳурӣ бояд якчанд соҳаҳоеро шояд интихоб кунем ки дар он соҳаҳо мо competitive advantage дошта бошем, мо бартарии рақобатӣ дошта бошем дар миқёси умуми ҷаҳонӣ. ва мо имрӯз дар миқёси умуми ҷаҳонӣ бартарӣ дар соҳаҳое ки бо ихроҷот, бо содироти мисол молу маҳсулот дорад, пайдо карда наметавонем, барое ки дар бумбасти коммуникатсионӣ қарор дорем ва аз Тоҷикистон мола ба хориҷа содир кардан беҳад қимат аст. худи мол арзишаш як бошад, шояд то ҷои расад 5 шавад ва рақобат кардан дар ин чиз хеле мушкил аст барои мо. аммо дар соҳаи содироти софтвер, содироти мисол барномаҳо, барномасозӣ, дар содироти чунин чизҳо фарқ надорад ки дар куҷо қарор дорӣ. ва агар ки мо ман фикр мекунам, агар соҳаи барномасозиро имрӯз мо ҳамчун афзалияти муҳим монем барои худ дар навбати дигар афзалиятҳое ки аллакай дорем ва кор карда истодаем, ин ба мо имконият медиҳад ки бо мурури вақт, зуд не, аммо бо мурури вақт як табақаи муайяни одамон дар Тоҷикистон бештар шаванд ки онҳо бо кори худ, бо коре ки барои тамоми ҷаҳон содир мешавад, бо он зиндагии оилашона баранд ва ҳар вақте ки мисол онҳо як даромад мегиранд, бо даромади он боз як нафари дигар рӯзгори худа мебарад, барое ки иқтисодиёт ҳам хеле кор мекунад. Не шумо имрӯз фарз мекунем аз фурӯши рӯзнома ҳамон 10,000 ки гуфтем ҷамъ кардед, бо он 10,000 мероед, мисол ба ҳамкоронатон мисол маош медед ва онҳо бо маош худ мераванд, мисол себу нону дигар чиз мехаранд ва чун гардиш ҳамаро боз шароиташа беҳтар мекунад. вақте ки хушбахтем, гапи шумо барои ҳамин ҳар дафъае ки ман фикр мекардам дар синни 60 ё 70 солагӣ чӣ гуна зиндагӣ маро хушбахт мекунад, фикр намекардам ки доштани хонаи қиматбаҳо ва зиндагии роҳате ки шояд метавонист дар хориҷи кишвар ба ман муяссар карда. ҳозир бигӯед ки чӣ гуна хона доред, чӣ гуна мошин доред ва оё хушбахт ҳастед? хушбахт ҳастам, худо ба шукр, худамро хушбахт ҳисоб мекунам. хона дорам дар 103 микрорайони 103 агар донед, хонаи бобоям аст. хонаи бобоям аст ва он ҷо мо дар як давраи вақте ки нотинҷӣ буд дар Тоҷикистон, як давра дар ҳамон давра як кӯтоҳ ба фикрам, бештар дар солҳои аввали 2000 кӯтоҳ зиндагӣ карда будем. бештар дар боз як ҳавлӣ дорем дар дар назди ҳавлии падару модарамон дар вай аст. ин хонаи бобоямон аст. ҳавлии падару модарам дар кӯчаи Ғаффор Мирзо ва дар ҳамон тарафи заводи ЖБК мегӯянд ку агар донед. хоб ва дар ҳамин ду ҷо калон шудам ҳам гӯям мешавад ва имрӯз дар хонаи бобогиам зиндагӣ дорам.
аз нуқтаи назари мошин Hyundai Santa Fe гуфтан як мошин аст ки мошини ман ҳам нест, мошини корхона аст, аммо бештар ман истифода бурда истодам ва корхонаам истифода мебарад барои инкассатсия, барои баъзан бурдарасонии вайҳо, бурдарасонии мисол чизҳо барои мизоҷонамон, картаҳо ё ки шартномаҳо рӯзона кормандонамон истифода мебаранд, саҳар ва бегоҳ ман истифода мебарам. Меравам, бале ҳо. Ҳамкоронамон бошад барои мисол инкассатсия ва дигар чизҳо истифода мебарам. Рӯзои истироҳат дар шумо аст? Рӯзои истироҳатам дар ман аст, бале. 100%. ба фикрам барои ман агар 50% шавқовар бошад, барои бинандаи мо мумкин зиёдтар шавқовар бошад ки роҳбари Алиф чӣ гуна телефон дорад ва сари либосе ки мепӯшад дилхоҳаш чӣ қадар арзиш доранд. аз наски саркардаги то наскиро 3 ҳафта пеш аз пайкар гирифтам. Ҷо ҳам наски сифаташ хуб буд ва арзиши либосҳоямон намедонам, рости гап хеле чиз аст, қадар вай намекунам, аҳамият ба арзиш додан дуруст нест ба фикрам. ва телефона агар ки пурсед, ҳозир дар асл Xiaomi истифода мебурдам, телефонҳои хитоӣ аст ку, аммо афсӯс 2 моҳ пеш экранаш сӯхт ва то ҳатто 3 моҳ пеш ба фикрам то ҷобаҷо кардани экрани он маҷбур шудам ба худ айфон гирам. намедонам ин айфон он қадар рости ҳозир маъқул нестам, гӯям мешавад, бештар барое ки ба андроид одат кардам, ҳамон интизор дар ҳамон ҳастам ки соз кунам, экранашро соз кунам, боз ба он баргардам. айфон ба воситаи Алиф кредит гирифтед? бале худам яке аз истифодабарандагони бисёр фаъоли имкониятҳои Алиф ҳастам. воқеан айфонро кредит гирифтам, бале, аз Алиф. мо дар ҳама барнома блиц мегуфтем, лекин ҳозир супер блиц мегӯем, ба хотире ки як калима савол ва як калима ҷавоб, яъне зиёд чӣ дар кор. шумо тайёр бошед, мо сар кунем. биёед. бонк, масъулият, қарз, имконият, соҳибкор, ояндасоз, кредит, масъулият, иқтисод, ҷомеа, андоз, буҷа, маош, рӯзғор, коргар, ҳамдард, корфармо, масъулият, абдулло. бандаи худом. маънояш ҳамин аст, не? яъне худатон барои худатон офтадем. бандаи худом. Алиф, оянда, орзу. якча ду калима. бигзор орзу. карзина, сабад. ташаккури зиёд ҳафизуллои азиз, бахтиёрҷон, барое ки чунин табашшаббусҳо доред, чунин фикрҳо доред ки мисол одам метавонад дар ҷояш нишинаду чӣ коре накунад, не? интизори бигем ки дигарон бошад, лекин шумо ҳаракат карда истодаед ки як кор кунед, як меҳнат кунед, як пешравӣ кунед. танҳо миннатдорам ки дар шумо барои нафарҳо ҳастанд, боз дигаронам намуна ҳастанд.